салом бинандаҳои азизи озодӣ, рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. умедворам хубед ва барномаи навиди бомдодиро тамошо доред. имрӯз 5 феврал аст ва соат дар душанбе 11. сархати муҳимтарин хабарҳои рӯз. Ҷейми Флай президенти радиои Аврупои озод Радиои Озодӣ таъин шуд. дар минтақаи Кулоб 7 афсари милисаро бо гумони фасод дастгир карданд. мақомот гуфтанд ҳанӯз кӯдакони баргашта аз Ироқ ба наздиконашон дода нашудаанд. Ҷейми Флай аз сӯи шӯрои мудирони радиои Аврупои озод Радиои Озодӣ ба унвони президенти ин бунгоҳи хабарӣ таъин шуд. ӯ аз 16 феврали соли ҷорӣ ба фаъолияти худ ба унвони президенти нави радиои Аврупои озод Радиои Озодӣ ба кор оғоз мекунад. Ҷейми Флай аз августи соли 2019 то июли соли 2020 низ раҳбарии ин бунгоҳи хабариро ба уҳда дошт. худи ӯ дар як изҳороте гуфт: ман аз бозгашт ба радиои Аврупои озод Радиои Озодӣ барои раҳбарии ин бунгоҳи хабарӣ дар ин давраи чолишбарангез ҳаяҷонзада ҳастам. Ҷейми Флай дар соли 2019 пас аз интихоб шуданаш ба вазифаи президенти радиои Аврупои озод Радиои Озодӣ нахустин сафари хориҷиашро дар ин мақом ба Тоҷикистон анҷом дода буд. ӯ ҳамеша аз ҳуқуқи кормандони Радиои Озодӣ дар ин ҷо ҳимоят мекард ва ба Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон низ вохӯрда сари ин масъала баҳс карда буд. додгоҳи вилояти Хатлон ҳукми Саид Нуриддин Шамсиддинов, вакили мудофеъ ва судиҷросии собиқро бетағйир гузошт. ӯро моҳи январ бар асоси 7 моддаи кодекси ҷиноӣ ба 8.5 соли зиндон маҳкум карданд. пайвандони Шамсиддинов гуфтанд баррасии шикояти онҳо рӯзи 3 феврал дар бинои маҳбаси шаҳри бохтар гузаштааст. додгоҳи ноҳияи Вахши вилояти Хатлон Шамсиддиновро ба хариду фурӯши замин, қаллобӣ ва паҳн кардани маълумоти бар дурӯғ гунаҳгор донист. худи ӯ дар сухани охиринаш гуфтааст гуноҳ надорад ва айбномаро рад мекунад. Нусратулло Мирзоев, вакили мудофеи Саид Нуриддин Шамсиддинов гуфт додрас эътирофи шахси зери ҳимояашро ҳангоми тафтишот ҳамчун далел пеш овардааст. ба қавли ӯ воқеан Шамсиддинов дар зери ҳар айбнома имзо гузоштааст, вале маълум нест худиқрории ӯ таҳти чӣ шароит ба даст омадааст. ваколатдор оид ба ҳуқуқи кӯдак дар Тоҷикистон гуфт кӯдаконе ки аз кишварҳои ҷангзадаи Сурияву Ироқ дар соли 2019 ба ватан оварда шуданд ба таҳсил фаро гирифта, вале ҳанӯз ба наздиконашон дода нашуданд. Раҷаб Моҳ Ҳабибуллозода, ваколатдори ҳуқуқи кӯдак дар ин бора рӯзи 4 феврал дар нишасти хабарӣ ба суоли Радиои Озодӣ посух дод. аз замони ба Тоҷикистон овардани 84 кӯдаки ҷангҷӯёни тоҷик аз Ироқ 2 сол мегузарад, аммо масъалаи зери тарбияи давлат ё наздиконашон мондани онҳо ниҳоӣ нашудааст. бобову бибии баъзе аз кӯдакон мегӯянд ба тарбияи онҳо фурсату имкони кофӣ доранд, вале омбудсмени ҳуқуқи кӯдак дар Тоҷикистон ба ин назар аст ки масъала ҳассос аст ва ба омӯзишу баррасии бештар ниёз дорад. интиқоли 84 кӯдаку навраси тоҷик аз Бағдод ба Душанбе шаби 30 апрели соли 2019 сурат гирифта буд. баъзеи ин кӯдакон чанд сол пеш ҳамроҳи волидони худ ба маҳалли ҷангзада дар Ироқ рафта, бархе дигар дар он ҷо таваллуд шуданд. дар ҳоле ки падарони аксари онҳо ба ҳайси ҷангҷӯи гурӯҳи тундрави давлати исломӣ ё Доиш кушта ё фирорӣ ё беномонишон шуданд, модаронашон дар зиндонҳои Бағдод нигаҳдорӣ мешаванд. намояндагони оҷонсии назорати давлати молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар минтақаи Кулоб 7 маъмури милисаро дастгир кардааст. дар бораи боздошт ва то куҷо ба додгоҳ рафтани парвандаи ин маъмурони милиса ҳамкори мо Маҳмудҷон Раҳматзода гузориш медиҳад. мақомот гуфтанд ки тафтиши 6 парвандаи корманди милиса анҷом шуда, ба додгоҳ рафта тафтиши 1 парвандаи дигар дар додгоҳ қарор дорад. давраи ҳисоботӣ, яъне дар давоми соли 2020 муфаттишони бахши тафтишоти шӯъбаи мутахассис дар шаҳри Кулоб нисбати 7 нафар кормандони мақомоти корҳои дохилии ҷумҳурии парвандаҳои ҷиноятӣ тафтиш намуданд. дар додситони минтақаи Кулоб ҳам гуфтанд ки дар соли 2020 алайҳи 3 афсар парвандаи ҷиноятӣ боз карда ба додгоҳ фиристодаанд. аз ҳама парвандаи пурсару садо дар Кулоб парвандаи ҷиноии Муҳаммад Одинаев, ваколатдори оперативии шӯъбаи кофтукови ҷиноии раёсати корҳои дохила дар минтақа бо 6 лаҳзаи ҷиноят дар додгоҳ қарор дорад. оҷонсии зидди фасод Муҳаммад Одинаевро бо тамаҷҷӯӣ ва гирифтани пора дар ҳаҷми 35 000 сомонӣ гунаҳгор медонад. айбдоркунандаи давлатӣ 14 сол муҳлат расидагӣ 14 сол корманди ман барои ки модда ҳам қалобӣ ҳам тамаҷҷӯ
нисбати ваколатори калони оперативи шӯъбаи кофтикони ҷиноии қисми минтақавии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар минтақаи Кӯлоб Одинаев Муҳаммаҷон Неъматуллович парвандаи ҷиноятӣ бо 6 лаҳзаи ҷиноят, яъне моддаҳои 247 қисми 4 ҷинояти вазнин, 250 қисми 2 ҷинояти вазнин ва 250 қисми 3 ҷинояти махсусан вазнин, яъне ки бо 6 лаҳзаи ҷиноят парвандаи ҷиноятӣ оғоз кардем. маблағи зарари дар натиҷаи ҷиноят расонида шуда 35716 сомонро ташкил медод, ки дар рафти тафсил пешакӣ 10000 сомониш барқарор буд ва боқӣ монда маблағҳо яъне 25716 дар баррасии судӣ барқарор карда шуданд. назари милисаҳо ва вакилонаш ҳанӯз дастрас нашудааст. дар гузашта ҳам додситон ва оҷонсии мубориза бо фасод дар минтақаи Кӯлоб ҷиноятҳои содиркардаи милисаро ошкор карда буд. соли гузашта додситони вилояти Хатон ҳам дар нишасти хабарӣ гуфта буд, ки дар ним соли гузашта 14 корманди милисаро дар вилоят барои қонуншиканиҳои гуногун аз кор рондаанд. масъулони оҷонсии зидди фасод ҳам гуфтанд, бештари ҷиноятҳои содиркардаи кормандони милиса қаллобӣ, ришвахорӣ, сӯистифода аз ваколатҳои мансабӣ будааст. иттиҳоди аврупо ба дипломатҳои худ дар Москав иҷоза дод, ки агар хоҳиш доранд аз ваксинаи русии Спутник V истифода кунанд. ин ваксина ҳанӯз иҷозаи идораи дахлдори аврупоиро дарёфт накардааст. дар имейли корие ки дипломатҳои аврупоӣ дар Русия гирифтанд, як мақоми баландпояи иттиҳоди аврупо дар Москав 3 феврал навиштааст: мақомоти шаҳри Москав тасмим гирифтанд барномаи эмкуниро бар зидди COVID-19 дар миёни кормандони сохторҳои дипломатӣ ҳам бароҳ монанд. дар имейле ки дар ихтиёри Радиои Озодӣ қарор гирифт, гуфта мешавад, мақомот дар сурати хоҳиши онҳо ба дипломатҳову аъзои оилаҳояшон ки аз 18 сола боло ҳастанд эмкуниро пешниҳод мекунанд. барои ин хоҳишмандон бояд дар бораи шахсияти худ маълумот бидиҳанд. номи Спутник V дар имейл дида намешавад, вале омадааст, ки мақомоти Русия бар асоси дархости омодагӣ барои эмкунӣ ҷузъиёти дигарро ирсол мекунанд. дар замони ҳамагирии коронавирус аксарият аз пизишконе ки ҷони худро дар хатар монда ба беморон кӯмак мекарданд ситоиш менамуданд. аммо дар баробари табибон афроди дигаре ҳам буданд, ки барои наҷоти ҷони одамон шабонарӯзӣ кор карданд. Шарифа Моҳалиева, қаҳрамони филми нави мустанади Радиои Озодӣ ҳам яке аз онҳост. ӯ ягона зан дар миёни 90 ронандаи мошини ёрии таъҷилӣ аст, ки пизишконро сари вақт ба назди беморон мерасонд. зани 65-солае, ки худ дар гурӯҳи риск дар баробари коронавирус буд, мегӯяд он шабу рӯз аслан дар фикри худ набуд. даъватҳо зиёд буданд. дар як шаб то 200 визифа мерафтем. на врачохо мекарда, на шофиро. ба навбат мерафтем. бригадаи 17 Муродова, 17 бригада Муродова, ронанда Алиева ба даъват ҳозир шавед. ронанда Алиева ба даъват ҳозир шавед. апай Шарифа ки хеле ки мегӯянд ба гурӯҳи риск дохил мешид барои бемор шудан ба ин беморӣ, ҳамчун аз сину сол дежурства меомадем, ҳамҷа ба дар мекардем, ҳам пишокои сафеда. мега агар буфуратон, ман агар касал шавам, мара намонем шумо кор кунем. Шарифа Моҳ дар баробари дигар ронандаҳои ёрии таъҷилӣ замони ҳамагирии коронавирус 3 дафъа кӯмаки молӣ гирифтааст. филми дар ҷабҳаи аввал, ки аз кору зиндагии ин зан дар давраи пурхатар қисса мекунад, рӯзҳои наздик дар саҳфаҳои Радиои Озодӣ пешниҳоди шумо мешавад. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 5 феврал чунин таъин кардааст. шумо барномаи навиди бомдодиро тамошо кардед. матлабҳои аз ин ҳам бештари моро метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ ва ҳам дар саҳфаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ
пайгирӣ кунед. То 2 рӯзи баъдӣ худо нигаҳдоратон.